ободкориву созандагӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани маҳал яке аз суннатҳои қадимаи ҷашни байналмилалии Наврӯз ба шумор меравад. Сокинони ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода низ дар баробари дигарон бо омадани фасли баҳор ва фарорасии ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ шодмонӣ намуда, барои сазовор истиқбол гирифтани он омодагӣ медиданд. Инак Наврӯз фарорасиду хурду калони деҳот ба базмгоҳи идона баромада, аз таҷлили ин ҷашни бостон истиқбол намуданд. Ба ин муносибат дар деҳаи ба номи Имоми Аъзам як наврӯзгоҳ сохта ба истифода дода шуд, ки бошандагони маҳал акнун метавонанд чорабиниҳои идона ва тӯю маъракаҳоро дар ин ҷо гузаронанд. Сокинон намоишгоҳро бо анвои идона ва дастархони иборат аз таомҳои миллӣ ороиш дода, ҳамдигарро бо омадани Наврӯзи аҷам шодбош гуфтанд. Дар пайравӣ ба иқдомҳои хайрхоҳонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамзамон дар ин рӯзи хурсандибахш аз ҷониби ду соҳибкори саховатпеша дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ба 410 нафар маъюбону оилаҳои камбизоат ва пиронсолон кӯмаки яквақтаина расонида шуд. Кӯмак аз орду равған, шакару биринҷ, макарон ва дигар маҳсулоти ниёзи аввал иборат буд. Инчунин дар маҳаллаи чоруми шаҳр дар таҳхонаи бинои истиқоматӣ як толори барҳавои замонавии варзишӣ ба истифода дода шуд, ки ба тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш саҳм мегузорад. Толор аз ҳуҷраҳои либосивазкунӣ ва шустушӯй иборат буда, дар он таҷҳизоти замонавии тамрини бадан насб гардида, хоҳишмандон ба намуди варзиши таеквондо фаро гирифта мешаванд. Дар ҳамин ҷо бо саҳми соҳибкорон клиникаи табобатии Иффат мавриди истифода қарор гирифт, ки дар он занону кӯдакон ба табобат фаро гирифта мешаванд. Иншоот дорои шароити хуби табобатӣ буда, бо ҳама таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шудааст. Табибон бо истифода аз маҳси кӯдакона, ҳавзи занона ва ҳуҷраҳои дигар ба сокинон хизматрасонӣ мекунанд.